Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Мавзӯи асосии мо асале ки ай минакзилам нақл мекунем. Бисёр минакзила апа хоҳаро заказ карестиян барои мӯйсарошон рехтагай, мӯйсарошон ғалс мекуна. Аввалш алло леки просто сабаб меша минакзили оригиналай. Вақте ки як флаконша мегирен, як флакони ҳамин 900 рубле. 900 рубле як флаконош. Агар ки шумо як упаковка гирен, як упаковка ҳам хеле минакзил гирен 6 дона пипетка в подарка меравад. Леки агар гӯем ки мо якта флакон мегирем, як пипетка, нархи пипетка 300 рубле. 300 рубле дига доставка любой точкаи Россия. Ва бародаро апа хоҳаро мавзӯи бо асосида мегзарем. Асал ина бародаро асал тайёрай. Мақсади гап ман чие ки инаи банкачо 300 рублеян як банкаш. Ина ё 1,5 килош 1,5 ина 1 кило 578 грамм. Хулоса гапам хеле ята палтарашкаш 1 литр чой буд иҷода и палтарашка нест 1 литре пур кардагим то даъно шадем асалора худам пур мекунем. Ҳами хелеш 1,5 ина иша мебинем иш чанд вазн метия. Инуш 2200 рубле хеле якта асал мешава. Доставкаш любой точкаи Россия. Пули доставкаша бо отдельно метием барои ки бисёрот ба мегӯянд ака мо хиёл кардем ки доставка не кати доставка нест. Ва одамое ки мехоҳем ки асали бепул хӯрдан ку падаротона пурсен гӯянд Фахриддинам дар бозори Баракат дар Душанбе дидам дар гудакиёш. Ман ягон кас дар ҳаётам доллар додагӣ нестам и доллар доданиам нестам и дар фикрам ҳам нест. Агар ки ягон кас доллар доданӣ боша метавонед ки дар ман роӣ кунед. Номерои ватсапи ман +7 910 88 80 676 метавонед ки дар ҳамин номерон Сбербанк дар Сбербанкам партон ягон кас пул доданӣ бошед дар ман марҳамат ман отказ намекунам. Леки ягон кас нагӯянд ки мо асали бепул фалон ҷо фалон хел туда акама гапа ман дар инҷа намегӯм. Асали бепул нест бародаро апа хоҳаро. Касе ки асал хӯрад килои асал 1000 рубле. Обод ва сарбаланд бошед. Ман дар хизмати мардуми тоҷик. Ана ҳамон вақте ки ман фаҳмидам ки шумо тоҷик шиден, фаҳмидед тоҷик шиден. Ай фалон ҷои не тоҷик шиден. Ана вақт баъд видеора партоем гӯянд ака гир ай пиши тоҷико газдан. То рӯзе ки шумо тоҷик шидагӣ нестен ку шумо ай фалон ҷое фалон минтақаен ана хеле бишапантон ҳама дар кор надорам дар ягон тас. Аллои меҳрубон ҳаматон нигоҳ бошад. Бо як борга мегӯям касе ки асал дар корай +7 910 88 80 676 ё ки минакзилам ҳаста ва билети самолёт ай хотиртон набурояд. Нархи наво рӯз ба рӯз қимат шудеста. Аи студентҳо рафтестанд. Ҳамуда метавонед ки билетотон барвақттар гирен ки баъд билети қимат нахарен. Обод ва сарбаланд бошед.